ҳамтон салом алейкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бародаро имрӯз шуморо аз нархи нови мошинбозии Хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш насозед. Рафтем бародаро. Ина бародаро маълумот Toyota Camry соли 2007, мотори 2.4 бензин. Газешамая? Бензин, газ бензин бародаро. Мошина обзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Ҳолати балон диск миёна бародаро. Документош хат. Без ключовой доступ, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат. Салоно кожа, ин? Кожа. Кожа. ина бародаро нархай бошад 90 000 сом. Мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 225 30. Агар ки маъқул шуд бародаро ба ҳамин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. ина бародаро маълумот Mercedes компрессор соли 2000 мотори 1.2 марҳамат бародаро, мошина обзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Какой YouTube канал с вами? Ҳолати балон миёна бародаро. 4 электропакет, коробка автомат. Салоно кожа ме? Чӣ? Не. Лата. Ака бепул миссионка? Ҳозир абман сёнка шанс ҳам мегам. Чӣ мошин ки? BMW. Эй, мanje, ка. Монитор дора бародаро. Документош чӣ мондагӣ? Ҳамаш 1 сола аст. Документош 1 сола. Нархаш 50 охираш. 50 000 сом охираш мегӯям бародаро. Агар ки маъқул шуд бародаро ба ҳамин номеро занг мезанед, мошин савдо мекунед. 93 553 50 50 занг мезанед. Марҳамат. 50 000 сом охири нархаш будааст. ина бародаро маълумот Toyota Camry соли 2007, мотори 3.5 бензин бародаро. Марҳамат. Мошина обзор мекунем. Охир балон миёна бародаро. Без ключовой доступ, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат. Салоно кожа бародаро. Люк дорад. Мона реклам мекунӣ биҷа? Бала. Старсо бародаро. Нарха чанд пул? Нарха бошад бародаро 110 000 сом, 7-8 моҳ документош мондааст. Рақамои телефон маълумот 92 712 88 98. Бародаро, агар ки маъқул шуд ба ҳамин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. ина бародаро маълумот Mitsubishi Pajero солаш 2004, мотори 3.2 дизел. бародаро, мошина обзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. 4 электропакет, коробка автомат, озеко ягон. Салоно кожа. Бо капоши ҳам дута сидениш будааст. Радам сёнка гирим. нарха бошад бародаро 130 000 сом гуфтаам, мошин боз савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот 92 929 00 74. ина бародаро, агар ки маъқул шуд ба ҳамин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат.